салом дӯстони азиз, чӣ хеле ки ҳар яке мо бо шумо медонем дар кишвари азизамон ширкати бонуфузи OneBook арзи вуҷуд дорад ва имрӯз чанд нафаре соҳиби сертификатҳо аз ҷониби ин ширкат шуданд. ба он нафароне ки худомӯзӣ карда аз китобҳои ин ширкат истифода бурданд ва давоми 6 моҳ онро бидуни ягон мушкилӣ аз худ намуданд ва имрӯз метавонанд ки суҳбат карда бошанд, сухан карда бошанд ва ҳамроҳи меҳмонони хуҷандшаҳри азизамон бидуни ягон мушкиливу муаммо суҳбат карда метавонанд, соҳиби чунин сертификат хоҳанд шуд. имрӯз яке аз худомӯзи муваффақи мо аз ҷониби ин ширкат тавассути китоби ин ширкат ки OneBook ном дорад давоми 6 моҳ худомӯзӣ карданд ва соҳиби чунин сертификат шуданд. эшон яъне Бобоев Некбахтхӯҷа буданд. хонандаи синфи 5 аз ноҳияи Дурдаст, ноҳияи Айнӣ мебошанд ва имрӯз метавонем ҳамроҳи шумо сертификаташонро бо тантана супорида бошем. Пас рафтем ҳамсӯҳбат мешавем. Hello, I'm Boboev Nekbahtkhoja. I live in the district Aine village Urvetan. I learn English with OneBook. OneBook categories is very easy. In OneBook we don't need to learn grammar and some vocabularies. In OneBook we can learn language without learning grammar or any vocabularies. OneBook is the best variant to learn English. I myself learn English with OneBook 6 months and I recommend OneBook to all of you because OneBook categories is very easy, it isn't difficult, and you can also learn English without learning grammars or vocabularies. And I want to say OneBook for what? Hello. What is your name? My name is Nekbahtkhoja. I live in the district Aine in the village Urmetan. молодец. имрӯз мо аз ҷониби ширкати OneBook барои ту чунин тӯҳфа овардем. ин ҳам бошад сертификат аст барои он ки ту аз китобҳои ин ширкат истифода бурдӣ ва давоми 6 моҳ онро аз худ намуда имрӯз бе ягон мушкилӣ метавонӣ суҳбат карда бошед. пас ана ин сертификат бошад барои ту. Rahmat. ана ин китоб боз ҳам барои ту як блокнот. муборак шавад. мо туро шодбош мегӯем ва метавонӣ ки имрӯзҳо бе ягон мушкилӣ ҳамсӯҳбат шуда бошӣ бо меҳмонони хориҷӣ. табрик. Некбахтхӯҷан, шумо аудиокурсҳои OneBookро кай дастрас кардед? Ман аудиокурсҳои OneBookро тақрибан 6 моҳ пеш дастрас карда будам. чӣ сабаб шуд ки шумо айнан аудиокурсҳои OneBookро интихоб кардед? мо аудиокурсҳои OneBookро аз шабакаҳои Instagram дидем ва ин ба мо писанд омад ки категорияҳои OneBook хело ҳам осон буд ва мо метавонистем забони англисиро бо осонӣ аз худ кунем ва ин ба ман мақбул шуд ва мо аудиокурсҳои OneBookро интихоб кардем. пеш аз ин шумо барои омӯхтани забони англисӣ ба ягон ҷо рафта будед? Не, ман пеш аз OneBook барои омӯхтани забони англисӣ дар ягон ҷои дигар таҳсил мекардам. метавонед дар бораи як рӯзи омӯзишатон нақл кунед? ман дар як рӯз 1 соат гӯш мекардам, 1 соати дигар мехондам ва 1 маротиба гӯш карда баробари гӯш карданам мехондам. Некбахтхӯҷа, росташро бигӯед, чун шумо давоми 6 моҳ аз ин курс аудиокурсҳо истифода бурдед ва имрӯз онро ба анҷом расонидед, ба чӣ хулоса омадед? оё дуруст аст ки тавассути аудиокурси OneBook забонро омӯхтан ҳақиқат дорад? бале, ман худ ки аудиокурсҳои OneBookро 6 моҳ хондам ва ман метавонам гӯям ки бо забони англисӣ ман метавонам бо озодона суҳбат кунам ва ин рост аст ки бо OneBook мо метавонем забонро омӯзем. шояд баъзеҳо ба методикаи мо бовар надошта бошанд ва фикр кунанд ки ин дурӯғ аст,
ки бе омӯхтани луғату қоидаҳои грамматикӣ забонро омӯхта намешавад. Шумо дар ин бора чӣ гуфтанӣ ҳастед? ман ба онҳое ки бовар намекунанд ва фикр мекунанд ки дурӯғ аст гуфтанӣ ҳастам ки дар ҳақиқат ҳам бо ванбук мо метавонем бидуни омӯхтани луғатҳо ва грамматика забони англисиро аз худ кунем. ман худ бидуни омӯхтани грамматика ва луғатҳо забони англисиро аз худ кардам. агар шумо айни ҳол ягон филм ё ин ки мусиқиро бо забони англисӣ гӯш кунед мефаҳмед? бале, ҳозир ман вақте ки ягон филм ё ягон мусиқиро бо забони англисӣ гӯш мекунам, ман мефаҳмам. агар бо ягон нафари хориҷӣ бо забони англисӣ суҳбат кунед, мефаҳмед ва озодона беҳтар суҳбат карда метавонед? Худро гум намекунед? бале, вақте ки ман бо ягон хориҷӣ суҳбат мекунам, ман метавонам бо он бо озодонагӣ суҳбат кунам. ташаккури зиёд. ман модари Некбахтхоҷа. ман шодам ки ширкати Ванбукро интихоб карда ба тариқи аудиокурсҳои Ванбук имрӯз писари ман метавонад озодона бо забони англисӣ суҳбат кунад дар давоми 6 моҳ. ташаккури зиёд Некбахтхоҷа ки бо мо ҳам суҳбати озодона оростед ва шод ҳастем ки шумо ҳамроҳи мо ҳастед, ҳамроҳи ширкати мо ҳастед. пас азизони дил, мизоҷони арҷманд, барои шумо низ тавсия медиҳем, агар шумо хоҳед ки дар муддати кӯтоҳ забони хориҷиро бидуни ягон мушкилӣ аз худ карда бошед, пас аз китобҳои ширкати Ванбук ҳатман истифода баред. мо шоду мамнун аз он ҳастем ки шумо моро интихоб мекунед. худи ҳозир фармоиш диҳед 555 81 31 31 www.vanbook.tg